яке аз соҳаҳои асосию сердаромади кишоварзӣ токпарварӣ маҳсуб меёбад. токпарварон ҳамасола ҳосили баланд ба даст оварда дар баробари ғановати бозор ба хориҷи кишвар низ содирот менамоянд. яке аз чорабиниҳои муҳим ки фаровонҳосилиро дар оянда таъмин менамояд, дар муҳлати муайяншуда шаклдиҳӣ ё буридани шоху навдаҳои зиёдатии ток мебошад. пеш аз буридан мо ҳатман муайян кардани навдаҳои ҳосилдиҳанда. мо дар ин бутаи ток, яъне дар дастакҳои ток, дар ин ҷо чанд навдаҳои ҳосилдиҳандаю баъд беҳосил аст. ҳамаи ҳосилдиҳандаҳоро мо монда наметавонем. барои ин ки қувваи токро ба иномат гирифта, ҳамун чашмакҳои лозим, химчакҳои лозимиро мо бояд монда намуда кор. Мана дар инҷо ҳамин навда борик, ина мо барои иваз кардани навдаҳо мемонем. мана ин химча барои ҳосилдиҳӣ, чашма ин 8 то 10 чашмака мо гузошта метавонем дар ин хел системаи токдорӣ. мана химчаҳои ҳосилдеҳ буъумошон каму беш нисбат ба навдаҳои нарина калтатар мешавад. баъд навдаҳои ҳосилдеҳ на он қадар ғавс мешаванд. онҳо диаметрашон тахминан 10-15 миллиметр мешавад. аз навдаҳое ки беҳосил ҳастанд, онҳо ғавс байни буғумҳо хело кушод аз 20 сантиметр ҳам зиёд мешавад. деҳқон бояд ҳамино сар аввал интихоб карда гирифтанаш дакор, ба ҳаминҳо назар карданаш. дар инҷо дида истодем ки ҳамин химча навдаи ҳосилдеҳ аст, байни буғумҳои он кӯтоҳ мебошад. ма инро метавонем барои оянда барои ҳосилгирӣ инро мо бурда тайёр кунем. вақти мондани химчаҳо ба байни фосилаи онҳо мо бояд назар карда намуда кор. бисёр зич мондан дар кор не. камаш ҳамин як ваҷаб 25-30 сантиметр байни химчаҳо шуданаш дар кор. ҳоло он ки охири зимистон ва аввали баҳор аст, мавсими токбурӣ ҷараён дошта, бо тезӣ токро буридан ба манфиати кор аст. мана инҷо ба навдаи беҳосил, борик аз ин ягон вай нест, мо ин гирифта мепартоем. дар инҷо химчаҳои бағалӣ ҳаст, инҳоям лозим нест. дар инҷо боз навдаи ҳосилдиҳанда аст ки мо инро метавонем барои ҳамчун навдаи ивазкунанда, барои оянда, барои пайдо кардани дастакҳо мо ино мемонем. мана худи дар ҳамин ҷо якчандта химчакҳо ҷойгир шуда ҳастанд. мо ино ҳамашро монда наметавонем. албатта мо метавонем як қисми онро барои ҳосил ва як қисми онро барои иваз кардани дастакҳо кӯтоҳтар мебурем, яъне 4-6 чашмак монда мебурем. ин химчакро мо барои ҳосил мемонем. ин химча барои ҳосил боб аст. дар инҷо ҳам навдаҳои химчаҳои ҳосилдиҳанда ҳаст ки мо инро метавонем барои ҳосил бурида монем. инҷо бар ин дастакда навдаҳо химчаҳо нақс инкишоф наёфтаанд. барои ҳамин мо метавонем инро аз бехаш гирифта партоем, иваз мекунем. дар вақти токбурӣ пеш аз ҳама навдаҳои осебдидаро бурида, баъд вобаста ба навъҳои ток ва ҳосили пешбинишуда миқдори муайяни сарбориро мегузоранд. дар ин ҷо дар ин звенои ҳосилдиҳӣ ё ки дастакҳо ҳуҷуми химчаҳо ҳаст. албатта ин химчаҳои ҳамаша мондан мумкин не. интихобӣ барои ҳосил мо баъзе навдаҳоро мемонем. навдаҳои бекораи борик ё ки нақс ташаккул наёфтааст, онҳоро мо гирифта мепартоем. дар ин ҷо аз бағал баромадагӣ химча ҳаст ки ин химча ҳам барои ҳосилдиҳӣ мумкин аст мондан. мо ин метавонем камтар кӯтоҳтар карда монем. химчаҳои паҳлӯгӣ ҳаст. ин химчаҳои паҳлӯгӣ аз ин ҳосил гирифтан мумкин не. инҳоро мо бояд гирифта партоем. химча аз таги дастак пайдо шудагааст. мо инро монда наметавонем. мо инро бояд гирифта партодан дар кор аст. агар монем, инҳо ҳатман ба поён хам зада дар таги соя мемонад, баъд қадар ҳосили нағзам наметиҳад, ба касалиҳо гирифтор мешавад. ин химчаро мо барои ивазкунанда мемонем. ин дигарашро барои ҳосил вобаста аст диаметри
химча дарози химчаро монда метавонем. ин химчак нисбатан химчаи ҳосилдиҳанда лекин кам беш бориктар буд, мо инро чашмакошро камтар мемонем. Ва ин химча химчаи ҳосилдиҳанда аст, лекин пурқувват аст. Мо инро метавонем чашмакашро каме зиёд кунем, яъне то 10 чашмака мо монда метавонем. Дар ҳамин ҷо ҳамин дастак холи ҷавон аст. Мо инро метавонем ки бо якчанд сол аз ин химчаҳои ҳосилдиҳанда пайдо карда аз ин ҳосил раёнем. дар ин ҷо мо метавонем ин химча ба мо лозим аст барои иваз кардани звеноҳои ҳосилдиҳанда. Мо инро мегузаронем дар дастакҳо. дар ин ҷо ҳам байни аз як чашмак ду то химча пайдо шудагӣ аст. Мо инро албатта якташро гирифта мепартоем, баъд навди дигарашро барои ҳосил мемонем. дар ин ҷо чихе ки мо дида истодаем, ҷои кушод аст. яъне солҳои гузашта дар ин ҷо дастакашро гирифта партохтагӣ буданд, ҷош кушод мондагӣ. Барое ки ҳамин ҷоҳоро мо бояд рӯйпӯш кунем, ва инҷоба якчанд навдаҳоро ки мемонем, ин барои оянда дастак пайдо карда, яъне ин ҷоҳоро ҳам иҳота карда мегирад. хеле ки дидостем навдаҳои борикро барои дар оянда барои пайдо кардани дастак мо мемонем. Аз инҳо фақат навда рӯёнда мешавад. токпарварон метавонанд ба тезӣ токбуриро тамом намуда навдаҳои токро ба хавозаҳо банданд. хеле ки ман ҳозир дар ин ҷо дида истодаем, химчаҳои ток нағз пухта расидааст. Мо буриданро аз қисми кундаи ток сар мекунем. Он химчаҳое ки аз бағали дастакҳо ё аз кундаи ток баромадаро мо гирифта мепартоем. Мана чихе ки дида истодаем, дар ин бутаи ток дастакҳо хело ҳам фарсуда шудаанд. Мо барои иваз кардани дастакҳо химчаҳои ивазкунандаро мемонем, ки оянда мо метавонем аз ин баромадагӣ навдаҳо дастаки навро бунёд кунем. ин навди ҳосилдиҳӣ мо инро метавонем барои ҳосил гузоштан. чихе ки заминҳои лалмӣ аст, бо шароити боду ҳаво, ба шароити иқлими ҳозиразамон, чихе ки боришотҳо кам аст, дар инҳо сарборӣ 35 то 40 чашмака гузошта мешавад дар заминҳои лалмӣ. дар заминҳои обӣ бошад сарборӣ аз 80 чашмак то 100-120 вобаста аз нав. дар ин ҷо мана химчаҳои борикро мегирем. Барои ин дастак метавонем 2 чашмак химчаи ивазкунандаро гузорем, дигарашро 6 чашмак барои ҳосил мемонем, чунки ин навда каме бориктар аст, лекин ҳосил гирифтан мумкин аст. дар ин ҷо бошад якташро барои иваз кардан, дигарашро бошад 8 ё то 10 чашмак гузошта барои ҳосил мегузорем. ин химчакро бошад мо метавонем мондан барои ҳам дастаку ҳам ҳосилгирӣ. Мана дар ин дастак бошад, чихе ки мо ҳозир дида истодаем, ин дастак тарафи гардиши техника барафтагааст. Мо ин дастакро мо бояд гирифта партоем, ки ба техника халал мерасонад. Агар мо монем, ток ба захм мерасонад, ярадорӣ мекунад. Якашро барои иваз кунандан, дигарашро то 8 чашмака монда барои ҳосил мемонем ин химчаҳоро. Инҷоба навда аз тарафи дарун омадагӣ аст, химча мо ин химчаро гирифта мепартоем. Инашро ҳам гирифта мепартоем, барои ин ки инҷоба 2 химча аст. Якашро барои химчаи ивазкунанда, дигарашро барои ҳосил мегузорем. химчаҳои борики ки вай ягонҷо кор намебиёяд, онҳоро гирифта мепартоем. Дар ин ҷо бошад навдаҳои паҳлӯгӣ аст. Мо метавонем инро мондан ҳам намондан, агар ино калтатар агар монем ҳам мешавад, барои чунки аз ин ҷо аз чашмакҳои дуюм, сеюм ҳам ҳосил гирифтан мумкин аст. ҳозир мана ин ток омода шуд. Боз як усули кори агротехникӣ ки ин барои ҳар як токдор ин зарур аст, ман инро нишон медиҳам. Ин ҳам бошад бастани химчакҳо бошад.
вақти бастанда химча бояд агар тогбурӣ ва бастани навдаҳо дар муҳлати муайяншуда иҷро нашавад, навдаҳо бедор мешаванд ва онҳо ба обдиҳӣ оғоз мекунанд. Дар вақти бастан мешикананд ва оби захиракардаи бутаи тог рехта, он ба паст шудани ҳосил оварда мерасонад. вақте ки ин химчаҳое ки мо бурида шудем, мо инро бояд ҳатман ба сими якум ба махсус риштаҳо бандҳо яъне баста мешавад. Ба тарзи бастан доира шакл мешавад. вақте ки мо аввал бандро тоб метем ба танаи сим, бояд вай мустаҳкам шуданаш дар кор дар танаи сим. баъд дуюм қисмашро ба химча гузошта озод мебандем. ҳеҷ маҳал ба танаи химча сахт баста бояд нашавад. бояд озод шуданаш дар. сабаби бастани химчаҳо ба монанди доирашакл дар он аст ки вақте нашунамо ба навдаҳое ки аз мӯхчаҳо сабзида мебарояд, онҳо якхела мешаванд. яъне вақте ки қувват меравад бо ин навда, ба ҳар як чашмак қувват баробар тақсим карда мешавад. барои ҳамин навдаҳо якхел месабзад. агар мо дар ҳолате ки ҳамин химчаро мо рост бандем, навдаҳои танҳо поён ду-се чашмак месабзад, баъд болонги дуташ сабзиданаш мумкин, навдаҳои назм. аммо ҷое ки ҳосил медиҳад, вай навдаҳо суст мешавад. сабабаш он ки қувват инҳо ба намерасад. саршаби навдаҳо мегирад, баъд охирангиш мегирад. албатта яке аз роҳҳои баланд бардоштани ҳосилнокӣ шаклдиҳӣ додани ғизо ва андештани чораҳои мубориза мебошад. агар токпарварон ин тадбирҳоро дар муҳлати зарурӣ иҷро намоянд, дар ин сурат барои гирифтани ҳосили зиёди босифати ангур муваффақ хоҳанд гашт.